дар як видеои дигар мушоҳида шуд ки Абдурозиқ бо як зани ҳиндузабон ҷанг карда истодааст. хабаре дар расонаҳо паҳн шуд ки гӯё Абдурозиқ ба садама дучор шудааст. дӯстони азиз, хушхабар, касоне ки дар Федератсияи Россия ҳастанд, яъне беҳуҷҷат ҳастанд, бародари мо Анвар ба шумо кӯмак мекунад, шуморо ба коллеҷ дохил мекунад ва шумо метавонед ҳам ба таври онлайн хонед ва ҳам метавонед кор кунед. Ба шумо билети донишҷӯӣ омода мекунад. Як чизи дигарро бояд бигӯем ки бародари мо Анвар ҳамзамон барои регистратсия намудан ва барои гирифтани патент ба шумо кӯмак мекунад. маълумоти бештар ба ин рақамҳое ки дар экран ҳаст шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештарро ба худ бигиред. аз хабари садамаи Абдурозиқ то иштирок дар таланти Ҳиндустон. Абдурозиқ ки ҳамаи мо онро мешиносем, дар кишвари Ҳиндустон дар озмуни талант иштирок намуда сазовори ҷоиза гардид. Абдурозиқ аввалин шахсе ҳаст дар Тоҷикистон ки бо чунин қад ва сину сол дар ҷаҳон шӯҳрат пайдо намуда, бо ситораҳои машҳури Болливуду Голливуд дар клипу филмҳои зиёд нақшофарӣ намудааст. хурсандиоварашон аст ки ҳар ҷое ки ӯро мебинем, ном ва парчами Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад ва тоқии куллобӣ ба сар гузошта видеоҳои зиёдро сабт намудааст. Hello guys, I'm going America. Thank you so much for visa. I'm very happy. Thank you so much. I love it. Абдурозиқ на фақат бо ҳунармандон, бо сарояндагони машҳур ва футболбозони шинохта аз ҷумла Криштиану Роналдо аксу видеони сабт намудааст. дар як видеои дигар мушоҳида шуд ки Абдурозиқ бо як зани ҳиндузабон ҷанг карда истодааст ва Абдурозиқ бошад бо забони ҳиндуӣ бо ӯ суҳбат мекунад. хабаре дар расонаҳо паҳн шуд ки гӯё Абдурозиқ ба садама дучор шудааст, аммо ин хабарро мо тасдиқ намудем ки асоси воқеӣ надорад. ҳамзамон бояд гуфт ки Абдурозиқ дар кишвари Ҳиндустон дар озмуни талант иштирок намуда сазовори ҷоиза гардид.